моҳҳои аввали ҳамлаи Русия ба Украина қурби доллари амрикоӣ дар Тоҷикистон то 1300 сомонӣ барои $100 боло рафта буд. аммо баъдан раванди баръакси он рух дод ва рӯзҳои ахир $100 амрикоӣ ба 970-980 сомонӣ баробар шудааст. иқтисоддонҳо раванди поинравии доллари амрикоӣ дар Тоҷикистонро ба чанд омил рабт медиҳанд, аз ҷумла ба роҳ андохтани тиҷорати миёни Тоҷикистону Русия бо рубли русӣ. Бонки Русия аз нуқтаи назари хариду фурӯши газ маҳдудиятҳое ки дохил шуд ва худи Россия барои фурӯши газ талаб кардааст ки бо воситаи пули русӣ пардохт кунанд, ба он оварда расонд ки қадри доллар дар минтақаи ҳамин давлатҳои пештара шӯравӣ пасттар рафтааст. рӯзҳое ки қурби доллари амрикоӣ ба 1300 сомонӣ барои $100 боло рафта буд, доллар дар бонкҳо камчин шуда ва ҳамчунин ба муштариён бо маҳдудияти шадид дода мешуд. он замон нархи аксари маҳсулоти ниёзи аввалия аз ҷумла орду равғану шакар ки аз хориҷ ворид мешаванд ба маротиб боло рафт. ҳоло ки қурби доллар то 30% поин омадааст, оё ба нархи маҳсулот дар бозорҳо таъсир гузоштааст? Пеш орд 340, 350, 360 буд. Боз 320, 315 сом. Равған 130 сом буд, 125 сом буд. Боз 97 сом, 95 сом. Хеле арзон шуд. Арзон шуд. Буча шакар 9 сом ози. Пеш 12 сом, 13 сом. харидорон аз поин рафтани нархи бархи маҳсулот асосан воридотӣ истиқбол мекунанд. дар хонаводамон 6 оилаем. дар як моҳ як линчуғор мехӯрем. дар якним ҳафта як бошки 5 литр рӯған мехӯрем бача. шукр ҳазор бор шукр, хеле ай пешина ки нархҳо наво фаромадаe. ба қавли бархе аз харидорони дигар, нархи маҳсулоти ниёзи аввалия то он ҳадде поин нашудааст ки мувофиқ ба даромади мардум ва поинравии қурби доллар бошад. маъмулан бозорҳои Тоҷикистон ба болоравии қурби доллари амрикоӣ вокуниши сареъ дода нархҳо баланд мешавад. сокинон мегӯянд, дар сурати поин шудани қурби доллар нархҳо хеле ба оҳистагӣ ва дар бархе маврид дар ҳамон сатҳи пешина боқӣ мемонад.